тамошобинони иззатманд салом. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо аз ҳодисаву воқеаҳои ҷиноятие ки ҳафтаи сипаҳишуда дар минтақаҳои гуногуни кишвар ба вуқӯъ омаданд ва аз ҷониби кормандони милитсия ошкор карда шуданд шинос менамояд. дар студия бо шумо Морухсор Таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати барнома. ҳилаҳои махсуси сеҳргари навбатӣ ошкор гардид. сурате ки мисол ман мебурдам дар қабристон мепарчидам ки ҳамон қулфе ки дар хона мепарчад ин ҳамаш дурӯға. ин мисол ба ин роҳ ман маблағ ба даст меорам. ин мисол кори хатоя. пешсудшуда ашёҳои арзишнокро аз дохили нақлиётҳои ҷабридагон тасарруф кард. авбошӣ дар шаҳри Бохтар. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.